ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо новинка пешниҳод кунам. Анамин намуд ва ё омадага итальянко омадага, ино якум сортан, ҳичи намешаванд, хушрӯйан гулошон. 220 сомона як либосаш, беҳад рангои хушрӯй, гулои хушрӯй, то охири навора тамошо кунед. баъд сангакошо набинед чӣ хеле наздик задагиай. Ино қимат будан ҳози арзон шудан. Марҳамат духтарако, каседа дар кораи скриншот карда партоен, ма шумода доставкара фаҳмонам. ира ҳам материалаш хушрӯй ва ҳам гулошон. Марҳамат. Ана баъд духтарако, инами гилам новинкаяй, вайш рангаш аҷоиб бакай. Бирюзовый осмоняй, чӣ хеле бирюзовый берангак, гулакои фиолетови дора, айпеш беҳад хушрӯй. Насангакошон нархаш 220 сомон. Ҳамирӯза навор чизе ки мебинед аз анамин итальянко 220. Итальянка и паплини ғавси фасонай ҳичи намешава. Ина ҳозибо дигарошам нишон метиҳам. Ана духтаракое ки сабзи баланд присида будед, анами сабзи баяй талхабарк, тёмный сабзи хушрӯй. Марҳамат, дар видео хе сафедча омадистай, вале аз наздик беҳад хушрӯй. Ина ям ами 220 сомон. Рангша бинед, анам хелеяй. Ана инаш боша духтарако, фиолетовияй, фиолетови тёмный хушрӯ. Видеода сафедча омадистай, вале худаш хеле тёмнияй. Ина муд нест. Инам хеле тёмный таракай. Ям амин нарх 220 сомон. Ҳамаш сангои хамилён задаги, гулакаш гули хушрӯ, материалаш итальянкаи ғавси фасон. Ана баъд ҳози бо як гули дигара мехоҳам шумода нишон диҳам, гули туркияй да итальянка бромадай. Ина диден? И гулаш бо аҷоиботай, и бо фиолетовиш аз ин да ториктаракай. Инҷа хоҳиш кардан ки материалои фиолетовиро видео кунен. Марҳамат, чанд намуд ҳастай. Ана баъд духтаракои хушрӯ, анами материал ҳози дигар рангшама шумода нишон метиҳам. И 280 сомон буд. ҳози распродажа шудай 220 сомонӣ. Арзон кардагием. Распродажа ба ун маъное нестай ки материале истодагияй, безепштагияй, баъд мо распродажа мекунем. Распродажа вақте ки материал кам мемона, мо бори нав бояд биёрем, барои ҳава и материалои кама распродажа мекунем. хулоса анами намуд 220 сомон штагай. аз ма дигар рангшам шумода нишон метиҳам. мана ана гулаш бошад тамоман хушрӯй духтаро, аҷоиботай. бинед, ина аз дур мебинӣ, намеги ки мисол паплини ҳам хеле оддӣ пӯшидагиам, гумон мекунӣ ягон материали фасони қиматияй ки ҳамроҳи чихолаш мепӯшӣ. хулас инам ҳамин 220 сомон штагай. аз 280 кам намедодем мо ина. ҳози 220. Марҳамат, касе ки мехоҳад дархост куна, духтарако бурд мекунен. материалшам хушрӯй, гулшам аҷоиботай, дер накунен. гулои хушрӯ бисёрай, ма ҳамаша шумода нишон метиҳам. анаминам аз он ҷумла гули нағз, инам итальянка ғавсак, ҳози ҳами ранги сирхи баланд мода шудагиай. бисёр мегиранд духтарако. инам ҳами 220 сомон. ҷада ҳози як ду намуди дига зард ҳаст ва ёра нишон метиҳам. метавонед баъд кадомеш ки маъқул шуд скриншот кунед. ина марҳамат. муллои макан итальянко, ине дига гулаш. и зарди зап зард нестай, хеле гарчичный видайда. хулоса хушрӯй. мулоиме ҳаст ки ҳам мулоим, ҳам ғавсай материал. паплин мешуви, ҳичи намеша. дигаршам нишон тиҳам. ана баъд охироншама шумода нишон мекунем ва бо ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. каседа ки маъқул ши духтарако сурат гирифтамада партоен, мо фақат интернет қайти кор мекунем. ина дидед, ишам хушрӯ, иам ами 220 сомон. аз и саршавии наворда ма фиолетовиша нишон додам игла. ҳози бошад зардаш. хулас бо ҳамин навор ҷамъбаст мешавад. хайр, то видеоҳои оянда. саломат бошед.